салом алейкум, мардуми шариф Тоҷикистон. Мавзӯи имрӯзаи мо барои як студиёр ман Муҳаммад Тевера дар назар дорам. Садқаи номи Муҳаммад кина ин ҳаромхӯра. Муҳаммад Тевер қати 3-4 шогирд дошт. Миллионот доллари мардума фаҳм кардаги ҳастанд. Миллионот доллар, сомонӣ не. Ҳамат медонед ки ман нағз мебинам ӯ шаҳрвандое ки ай қонун берун хушона бачаи кӯча мегиранд. Ту намебинӣ Соқуфаю гардаи мара Муҳаммад Тевер мега. Ман нағз мебинам ки гӯшоиёра бикашам се чапалоқшон бизанам. Бачаи кӯчаора. Шаҳрванд занг мезана Соқуфаю. Ман хеле як видеообращение мекунам имена падари миллата. Мефаҳмонамаш? Занг мезанам Муҳаммад Тевере ки ман видеообращение мекунам. Наши дига мошини мара бармегардонӣ ё ки не. Гӯш кунед Муҳаммад Тевер чӣ мега. Баъд собир ман тура намегардонам ки ту видео накун. Видео мекунӣ, чӣ коре мекунӣ бикун. Ҳаме чиза ёд додам биро ки турам бошӣ ба ҷои ман, манам ба ҷои любой кас ба ҷое ки ту ки солҳози ин кора кардӣ, ман тура пул наметавонам. Муҳаммад Тевер Ту мара видеообращение мекунӣ, ман тура пул метавонам. мақомота 7 моҳ пеша хӯрад кардагӣ буд. Имена Муҳаммад Тевер. Гиҷое мерен, ариза менависен, чӣ кор мекунед, намекунед, ма вай кардагӣ. Ягон тад мара қабида наметонед. Нест ӯтари одаме ки футболкаи мара мега биқаба. Нест ӯтари одам. Муҳаммад Тевер студиёр. Худо рута сиёҳ кунад тара. Лаънат ба гузаштагои падарат Муҳаммад Тевер. Лаънат. охирони 2018 як шаҳрванд билед чӣ бозӣ мекуна. Toyota Camry 6. Ман намефаҳмам мошина. Нархаш 250,000 сомон. Ӯ вақт 35-40,000 доллар буд. ҳозир шаҳрванд 250,000 сомон Муҳаммад Тевер қабидагӣ буданд дар Душанбе. Муҳаммад Тевер гуфта ки хайр дар пул ман надорам, 250,000 сомон ман бармегардонам. Розӣ шидиам. Ай ман як сол чанд моҳ мезгарам. На телефоншона мегирад, на зангшон мезанад. Муҳаммад Тевер бо як шаҳрванди дигар занг мезанад. 200,000 дар мини бозиш шаҳрванд бурд мекунад. Но чек дар рӯи экран дидесен. баъди бозӣ занг мезанад, мега Муҳаммад Тевер хай билети ма бозӣ кард, ма бурд кардам. Чӣ ба пула роӣ намекунӣ? Муҳаммад Тевер студиёр метавонед чӣ мега? Ма Рамазон Холиқов дар роӣ кардам пул. Ту муроҷиат кардагӣ ба ӯ. намрӯз қатиш 10 минут ман гап задам. Фақат қасам мехӯрам ки ман намешиносам кияй ӯ. Просто дар мини бозиш ман билет харидам 2000 баъд чиш меганаш мега ку Муҳаммад Тевер. Аксия меган, чӣ меган? 1,500 ман 2 билет гирифтам, як дар 2000, як дар 1,500. 200,000 ман биридам, но 200,000 надод ман. Ва угражат кардесай ки ман Рамазон Холиқов да пула роӣ кардагим, и чек роӣ мекунад. Акаҷон мега ман накардам корора. Муҳаммад Тевер мара фаҳм кардесай, пули мара бар намегардонад. эй шакал Муҳаммад Тевер, ту то чанд қарам мардума фаҳм мекунӣ? қати шогирдои ҳаром. Соат мода 12 фақат барои Таҷмикс 2 нафар 32,500 рублей ва 80,000 рублей. Як рӯза 10-15 нафар ҷабрдида мара занг мезанад. намё ҳамаш ҷабрдидоам. Муҳаммад Тевер бас каро метавам. Муҳаммад Тевер, ту худут мара гуфтагӣ будӣ ки
исоқуфаю ман шарманда шидагиям хештавор аз ман рӯ гардонагиян сухани ти бит эстунёр бит муҳаммадев ма бачае ҳастам ки аз ҳеҷ кас наметарсам пома ба чени кӯпам дароз кардагим айқону берун намебурам чихе ман хаб кунам муҳаммадев ту мегӯӣ ки исоқуфаю ман долям меспорам биги пурта хаб ка ман тари ҳаромхӯр нестам ман хатар дидистам шумо дар ҷомеа хатаре мефаҳмӣ муҳаммадев ман барои пул динма миллатма ранги муҳаммадиқои садриддин ранги бобоҷони биз ёки ранги рамазон холиқова бобои лангарӣ намефурӯшам мефаҳмӣ муҳаммадев ту худут гуфтӣ ки ман бас мекунам бозира ту худут гуфтӣ ай 2018 туфан кардиси мардума ки картаи ма 18 миллион сбербанк маҳкама рутасиё километра рутасиё километра бозӣ барои дача ку мардум суроғ дорад ту телефонта бигӣ эстунёр муҳаммад тв телефони мардума вардор отпушни муҳаммад тв ну ту ба гапи наистодӣ твой брат Оликсон баъд медонӣ ман ки ҳастам ман ждат дорам муҳаммад тв ки ягон ка занг зада пишти тира бигира пишти Идрис Тевера гирифтан як участковый бывший участковый ой бахшиш мепурсам имрӯз аз кормандони МВД бахшиш мепурсам муҳаммад тв ҷавоб медиҳ пули мардума барбигардон бас ки ҳаром хӯрида бо миллат бозӣ накун эй продажник касе ки ту реклама кардагӣ анаму шогирдот ҳазоро ҳазор мардума фаҳм кардагиаст ту мана мефаҳмӣ муҳаммад тв садқаи номи муҳаммад кунатара худо рутасиё кунатара калад мана ай ҳаромхӯрдаре эй лаънат ба ту дар як рӯз садҳо нафар модарта фалон мекунадара марг ба твори ҷавонмарда марг позор лаънат ба падарат ки намхӯ твори ҳарома тарбия дод лаънат муҳаммад тв марг ба ту ҳаромхӯр беномус шидӣ чӣ мешавад зинда бошед дӯстони азиз